агар дар дили касе ҷой надорӣ, фарши зери пояш набош. онҷое ки будану набуданат аз ҳамдигар ҳеҷ фарқе надоранд, набуданатро интихоб кун. ин гуна ба худат эҳтиром мегузорӣ. маҳбуби ҳама бош, вале маъшуқи якӣ. меҳратро ба ҳама ҳадя кун, вале ишқатро ба якӣ. ба рафтани ҳар кас ашк нарезу, ба омадани ҳама лабханд назан. шояд оне ки рафт баргардаву оне ки омадааст биравад. ин қадар дар худат мустаҳкам бош ки ба муҳаббатҳои сохтаи ҳеҷ кас бовар накунӣ. лозим аст ки ту ин зиндагӣ баъзе одамҳоро кам кунӣ, то худатро пайдо кунӣ. баъзе одамҳоро бояд дӯст дошт, аммо баъзе аз одамҳоро фақат бояд дошт.